тамошобинони гиромқадр ёдовар мешавем ки барномаи фарҳангию фароғати сафо аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. имрӯз бошад дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд ёсуман шокирова, ҳунарманди ансамбли чамани филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев. хуш омадед ба барномаи фарҳангию фароғати сафо. ташаккури зиёд, раҳмат. чун дар оғоз як навозиши хеле ҳам форамро ба бинандагон пешниҳод кардед, фикр мекунам ки хотири онҳоро шод намудед. То он ҷое ки мо маълумот дорем, ин асбоби мусиқӣ номгузорӣ шудааст қонун. Як маълумоти муфассал ба бинандагон пешниҳод мекардед дар бораи таърихи ин асбоб. қонун хеле таърихи қадим дорад. ман ба шумо каме маълумот медиҳам аз таърихи он. аввалин маротиба аз ҷониби Абу Ҳафси Суғдӣ дар асрҳои 8 дар Самарқанд сохта ба истифода дода шудааст ки ба қавли таври ривоят бошад ё ки ҳақиқат бошад, инаш ҳоло дар тадқиқотҳои илмӣ бояд инро ошкор кард. гуфта шудааст ки навозандаи аввалини ин сози мусиқӣ бонувон ба ҳисоб мерафтанд, яъне ки бонувон дар дарбори шоҳ бештар ин сози мусиқиро иҷро менамуданд. ба он хотир бонувон танҳо иҷро менамоянд ки маҳз бо ангуштони нозуки зан торҳои яъне ки садои мусиқии ин соз хеле ҳам дилнишину хушу гуворо мебарояд. гуфта намонад ин сози мусиқӣ шакли трапециявӣ дорад. чӣ ки менед шакли трапециявӣ аз геометрия касоне ки бохабар ҳастанд боно хубтар медонанд. аз торҳои гуногун, торҳои ҷуфти сегона ки дар умум 75 торро дар бар мегирад иборат аст. аз гӯшакҳо, пӯст ва дигар ҷузъҳои иловагӣ ки дар барномаҳои оянда агар ки имконият ки шуд қисса мекунем, барояшон мегӯем. аз ҳамин чизҳо иборат аст ва ногуфта намонад ки чӣ хеле қайд карда гузаштем бо сози мусиқии қонун тамоми оҳангҳоро дар жанри эстрада бошад, шаш мақом, фалак, халқӣ, тамоми сурудҳои гуногунро иҷро намудан мумкин аст. ва дар Тоҷикистон низ навозандаи сози мусиқии қонун хеле ҳам зиёд шуда истодааст ки ин як боиси ифтихор аст. саломат бошед ёсуман, чӣ боис гашт ки шумо мутриб шудед, яъне ки ин ҷодаро интихоб кардед? вақте ки дар оилаи фарҳангӣ ва санъатдӯст ба воя расидам, ҳамин маҳз сабаб гашт ки ман рӯ орам ба ҳунари навозандагӣ, бале мусиқӣ рӯ арда бошам ва нозукиҳои омӯзиши созҳои мусиқиро аз бар карда бошам. имрӯз фаъолият дар ансамбли чаман чӣ гуна аст? фаъолият дар ансамбли бонувони чамани филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хуб аст. дар он ҷо таҳти роҳбарии муаллими азиз, ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон муаллима Муҳаррама Шарифзода, бисёр бонувон ва ҷавондухтароне ки дар соҳаи санъат таҳсил мекунанд ва ҳамчунин кору фаъолият доранд ҷалб шуданд ва таҳти роҳбарии директори филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Бахтовар Раҳмонзода низ бисёр имтиёзҳо ва дастгириҳои хеле ҳам зиёд баҳри дастгирии бонувон ва бонувони ҳунарманд пешниҳод гардида истодааст ки ин моро водор месозад ки боз ҳам ба вазифаи худ, ба касби худ дубора меҳрамон зиёд шавад ва аз ҳунари хешро сайқал дода бошем ва ба ҷаҳониён муаррифӣ карда бошем. вақте шумо интихоб намудед омӯзиши асбоби мусиқии миллии қонунро, чӣ мақсад доштед? яъне ки бемақсад намешавад ки як роҳро интихоб кардан? бале дуруст, албатта ҳар касбе ки мо интихоб мекунем як мақсаду маром дар зиндагӣ ҳаст. вақте ки ман дар мактаби санъати шаҳри Истаравшан таҳсил менамудам, онҷо аз омӯзиши сози мусиқии рубоби қашқарӣ бархурдор шуда будам. устоди аввалинам онҷо Улмасов Хушбахт
ба ҳисоб мерафтанд, он кас нозикиҳои омӯзиши сози мусиқии рубобро ба ман омӯзониданд. Ва вақте ки дар ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти кориро оғоз намудам, онҷо боис гардид ки ман бо сози мусиқии қонун ва ошноӣ пайдо намоям ва маҳз ҳамин фаъолияти кориам сабаб гашт ки ман боз як асбоби бисёр ҳам нодир, асбобе ки бисёр ҳам қашанг аст, зебо аст, бисёр хусусиятҳо ва имкониятҳои зиёди иҷроиш дорад, аз ин бархурдор шавам ва оҳангҳои гуногунро бо ин соз иҷро карда бошам. Изҳори сипос менамоям ки маро ҳамеша дар ҳама лаҳзаҳои зиндагӣ дастгир ҳастанд ва дуои неки онҳо ҳамеша бо ман аст. Ман аз ин ифтихор дорам. Ёсуман, дар охир баҳри бинандагон як мусиқии дигарро пешниҳод мекардед ва ба ҳамин бошад ба суҳбат ҳусни анҷом мебахшидед.